Як бача мехоҳад зан бигира, мера, як зани басаводи хушмуомила мехоҳад бигира. Баъд мерава, як журналиста мегира. Вақте журналиста мегира, ай байди 3 рӯз мезгара, хати модараш шиштагиан, мехоҳанд обед кунанд. Баъд айни обед мешава, модари ҳамин бача мехеза, мерава, мега ки: «Келин, обед чӣ шид?» Вақте ин келин, ки журналист ки аст, баъд мега ки: «Ин дегдончае ки мебинӣ, дар дарунаш алове ки мебинӣ, дар болои ин алов дег аст ва ин дег то наҷӯшад ва мо намаки ира начашем, ягон ҷузъиёте дар даст нест». Келини хона, шикамои гушна, ошхона. Баъди хиштоманша қарш мекунам, мола катов метасар. Баъд мегӯяд ки: «Хиштомани хона, шиками гушна, қаври кандагӣ, келини гуркагӣ, ай болош хок боркагӣ бо тамоми ҷузъиёташ». Баъди келин мега ки: «Ай хола, ишани бугум?» Мега: «Не, иша мо худмон мегем». Кафеле.